Инқадар зани меҳрубон ҳастам, ки вақте ки шавҳар ҳатто ҷӯраби худша ба дасти худаш пӯшид, ман аз ӯ хафа мешавам. Бачае ки зан надора, бояд ҳеҷ вақт нагиша, ки айҷа бихед, айҷа бишӣ. Дилошона ранҷондан дар кор неста, барое ки ваё кора мераванд, дар фикри зананд, шаво хова мекунанд, дар фикри зананд, дар хона ай хов мехезананд, мегӯянд: «Кай зан мегирӣ?» Hop, hey, te, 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 te. O, бля, качокlarga qara. O, брат, o, jallablar. Качок misizlar? Bitta удар imni yaramaysan. Дар Москва ӯ рӯз кати очаш видеовызов гап задаста, мега: «Баъд чӣ шид охи ҳамун хосгорӣ?» Очаш мега: «Я духтар да сурата нишон додем, гуфта: хай, меша соз, ай ҳоли ҳамура дидестем. Хай, тидам я сурат чароӣ кунем, ҳаму духтара кани бин, хушрӯа ё ки маъқулут меша?» Мега: «Меша соз, ай ҳоли сурата наида, фотиҳаш кунем», мега. Ман 1,5 сол дар Россия кор кардам, бо 60 000 сомон дига банк қарз кардагиам, зан гирифтагиам. Ӯ рӯз гуфтум: «Зана, ғайри качкабирон ту ягон авқоти дига наметонӣ?» Мара мега: «Биё, ҷудо бичем, бадбахт». Нафароне ки дар ҳамхобагӣ азият мекашед аз сабаби хунукзадагӣ зиёд астад, ман ба шумо як маҳсулотеро тавсия метиҳам, ки дар муддати кӯтоҳ ин мушкили шуморо ҳал мекунад. Паҳлавон барои мардҳои аз 18 сола боло, яъне барои зандоро ҳастай. Ира гирифта истифода бар, дар ҳаққи бародаратон дуо мекунед. Таҳвил, яъне доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дорем. Дар шаҳри Душанбе бошад, ройгон. Барои ира дастрас кардан дар комментария ё паҳлавон нависед, ё дар шапка профил рақамҳои ватсапи мо аст. Я одам гуфт: «Агар хонагиётон занет натан, хаҳ ки буро, мекован, меован, занет метан». Я ҳафташи дар дури замино гаштесам, сак суроғам намекунад. Кошки гапи ҳар каса гӯш намекардам. Як духтар мега: «Ман мехоҳам кати шумо видео кунам, популярный бишам». Гуфтам: «Гап нест, ту кати ма видео мекунӣ, дар нақши безебӣ иштирок мекунӣ, ман дар роли хушрӯӣ». Мега ки: «Я красивая, ман дар роли безебӣ бозӣ намекунам». Охир ҳамин бухоҳӣ ки популярный шавӣ, аввал дар нақши безебӣ иштирок мекунӣ, баъд популярный ки шудӣ, ман медонам, ки ту ҳам безебӣ. Бачаам, ча дар куҷое? Намедонам, ба фикрам, комната да. Ай, ку бия бур, ку дар куҷое? Хонамон агар калон мебуд, мумкин ки гум мешудам. Хайрият калон нестай, агар не, ҳамаи хеш таворта меоварди, ҳамҷада зиндагӣ мекарданд. Хай, бачаам, пурс кун, ужинда чие? Та чӣ ба худ намепурсӣ? Ман охи чӣ сар пурсидам будум, гуфт ки намедонам. Ку пурси, чие ужинда? Оча. Нагӯ ки ман пурсидам. Оча, ужинда чиай? Ужинда хоки хунук. Хай, бугу, гармаш ки набихӯрем охи. Акаҷон, ягон чӣ ёрдам кунед, дуруст шуд, ҳечи нахӯрдам. Бира, ягон чӣ бихӯб, ба биё. Бира, бира, бира. Тунҷа. Мара ҳамсояҳо пеши шумо рой карданд. Ҳалол тагавза. Гуфтан, ай кафи даст мефаҳмед шумо, ки одам кай сумдор мешавад. Бидо, бидо, бидо. Мақсад тагавза. Ин мӯи сари шуморо ток зада, ки боло шида хеле. Мӯи сари зиёдати ман. Ман то 26 сол Апа, зиёдати ки дастам. Ман ҳамин 26 сола шудагиам, соҳиби ҳеҷ нестам. Не ки ҳамсояҳо хита саве доданд, ки мефаҳмидай, ай даст одам кай сумдор мешавад. 2 сол пас. 2 сол пас, яъне ман 29 солагимда сумдор мешавам. Раҳмат, беҳад мара хурсанд кард. Соҳиби қавл намешавад. Охи, шумо 2 сол гуфтен ку. То 2 сола тан зиндагии танам хеле афтан мегирад. Баъди 2 сол ба ҳамин 29 солагӣ ҳамин зиндагии сагонаат омахта мешавад.